прямо эфирда як якта меқапм Бардарҷон бозӣ бепулда якта якта билет тӯҳфа карда мешавад. 30 нафар соҳиби бозӣ ин ҳамин бозида бозии бепул билет получат мекунад. ҳамон билет бепул қади ягон призи беҳтарин насибтон мегардад. подписчики моз дани ман я 7000 аста. ҳамин подписчик 10000 шава Бардарҷоно бо 5 нафарда ин ҳамин $100 5 нафарда $100 бо комментария шо мекунем. 5 нафарда бо ҳам хеле бозӣ мегзаронем. умедворам ҳаматон фаҳмиден. марҳамат мошинро тамошо кунед охири видеода. ягон нофаҳим боша ин WhatsApp Сбербанк инамида занг занем. ман 24 соат қати шумо алоқа даём. любой хел вапросо боша акаҷон ҷавобтон метам. билет нависира ҳоз сар мекунем насиб боша я умра кунем пага тамоша пага бозира мегзаронем. 250 рубл ба тоҷикӣ 40 сомонӣ. ин ҳамҷа Сбербанк 8960 175 6604 карта ба номи бетур кавлак пиш меброяд. и парашта Душанбе Сити 933 16 17 66. шербачо ҳаракат мекунем. дар киҷо ки бошен соҳ саломат бошен. фақат хонатон ханда боша. газа межихем. хайр. ассалому алейкум бародарони азиз. ҷонос тамошо мекунем чӣ призо дорем, чӣ гапай. 3 дона автомобил Opel мотоциклои ами 2023 навро уже билет пашти айним гузашт. метонед ки мошина хилша қабул кунед, метонед пулша қабул кунед. пешакӣ ҳаматонда раҳмат. ин амиҷа канали ма акаҷоно шароит дошта бошем билет бигиред, шароит надошта бошем я тала я комментария аз шумо. сарбаланд хонобод бошед. ассалому алейкум бародарони азиз. ҳама каса хуш омадем ба канали Турдибой. бардарҷоно дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, сарбаланд хонобод бошен. дар канали ма бозии арзона рафтиста нархи билет 250 рубл. як лайк ҳам мезанем бардарҷоно тамошо мекунем чӣ призо дорем, чӣ гапай, чӣ хабарай. 130 дона приз дорем. 3 дона автомобил Opel. 2 та мотоциклои ами 2023 навромада нав пачка салафан бо 3 таи дига телевизор бо 1000 сомона саркара то 100 сомонора ҳам хеле призо дорем. нархи билет 250 рубл. уже билет пашти айним гузашт. ҳамаги 4500 дона билет ай. бардарҷон инами охири видеоро мошинаро тамошо кунед. яктанимтаи билетҳоро бегирем. бардарҷон вақти худмона месанҷем. ҷои мошина метонем пул дода, ҷои мотоциклам метонем пул дода. ба ҳамин хотир бардарҷон метонем ки мошина худша қабул кунед, метонем пулша қабул кунед. пешакӣ ҳаматонда раҳмати калон барои дастгиритон, барои лайк, барои подписатсия, барои билетгиритон ҳаматонда раҳмати калон. ҳамин призо насиби шумо гардона бардарҷоно. ин ҳамиҷа канали ма акаҷоно бидроем подписатсия кунед. шароит дошта бошем билет бигиред, шароит надошта бошем я тала я комментария аз шумо. сарбаланд хонобод бошед.
ассалому алайкум бародарони азиз. ман рӯзи праздники модарона ҳамин рӯз бояд ҳамин бозиро биморим мегӯ як шумо дар дурӯғӣ нашам, як ҳамин мобайл як билет тамом намешава. ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозиро 15 март мегӯ. ассалому алайкум бародарони азиз, ҳама каса хуш омадем ба канали Турдибой. бародарҷоно дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, фақат хонатон хусандӣ бошад. дӯстони азиз, дар канали ман бози арзон рафтаиста нархи билет 250 рубл. бародарҷоно аллакай хела билетҳо рафтагия я дастгирӣ мекунем, насиб боша рӯзи бозира муайян мекунем. ҳозир рӯзи бозира мегӯм ки кадом числа мешавад. ба ҳамин хотир метавонем ки бародарҷоно 250 рубл қадри соҳиби мошин шавем. бародарҷон 3 дона автомобил Opel, якта Opel Astra, 2 дона Opel Duty, 2 та дигар призои мотоциклои навбуромадаги нав пачка салафан ҳастай сабира кадагиш, ҳастай сабира нокадаш. бо беғарзи вай 3 дона дигар телевизор плоский экран, хеле плоский экран размер 32, 130 дона приз дорем. ай 1000 сомона саркарда то 100 сомона призои пули дорем. 1000 сомона, 700 сомона, 500 сомона, 400 сомона, 300 сомона, 200 сомона, охири 100 сомона акаҷон призои пули дорем. ин ҳамин 8 март рӯзи праздники модарона ҳамин рӯз бояд ҳамин бозиро биморим мегӯ як шумо дар дурӯғӣ нашам, як ҳамин мобайл як билет тамом намешава. ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозиро 15 март мегӯ. не ки билет 7-да тамом мешава, 6-да тамом мешава, 4-да тамом мешава, 10-да тамом мешава, 11-да тамом мешава. бо ҳамин рӯзи бозӣ бо 100 билет мегӯм. чӣ қадр пеш тамом шуд, ҳамон рӯз бозиро мегзаронем. бародарҷоно 250 рубл қадри соҳиби 3 та автомобил, 2 та мотоцикл, 3 дона телевизор бо беғарзи ва призои пули 130 дона приз дорем. 250 рубл қадри метавонем соҳиби ҳамин призо шавем. бо ҳамин рӯз 30 нафарда ай бозӣ ин ҳамин рӯз бозии бепул ташкилш мекунам. 30 нафарда ҳамин номер телефонота менависем прямо эфирда якта меқапам. бародарҷон бозии бепулда якта билет тӯҳфа карда мешавад. 30 нафар соҳиби бозии ин ҳамин бозида бозии бепул билет получат мекунад. ҳамон билети бепул қадри ягон призи беҳтарин насибтон мегардад. подписчики мо ҳоз дани ман я 7000 аста. ҳамин подписчик 10000 шава бародарҷоно бо 5 нафарда ин ҳамин $100, 5 нафарда $100 бо комментарашо мекунем. 5 нафарда бо ҳам хеле бозӣ мегзаронем. умедворам ҳаматон фаҳмидем. марҳамат мошинҳоро тамошо кунем. охири видеода ягон нофаҳим боша ин WhatsApp Sberbank инамида занг занем. ман 24 соат қадри шумо алоқа даём. любой хел вапросо боша акаҷон ҷавобтон метам. билет нависира ҳоз сар мекунем, насиб боша я умра кунем, пага тамом шуда пага бозиро мегзаронем. 250 рубл ба тоҷикӣ 40 сомонӣ. ин ҳамҷа Sberbank 8960 175 6604 карта ба номи бетур кавлак пиш меброяд. и парашта Душанбе Сити 933 16 17 66. шербачо ҳаракат мекунем. дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, фақат хонатон ханда боша. газа межихем. хайр. ассалому алайкум бародарони азиз. бародарҷонос тамошо мекунем чӣ призо дорем, чӣ гапай. 3 дона автомобил Opel, мотоциклои ҳамин 2022 навром. уже билет пашти айним гузашт. метавонем ки мошина худша қабул кунем, метавонем худша қабул кунем. пешакӣ ҳаматонда раҳмат. ин ҳамиҷа канали ман акаҷоно шароит дошта бошем билет бигиред, шароит надошта бошем я тала я комментара ай шумо. сарбаланд хонобод бошед. ассалому алайкум бародарони азиз, ҳама каса хуш омадем ба канали Турдибой. бародарҷоно дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, сарбаланд хонобод бошен.
дар канали ма бозии арзона рафтесан нархи билет 250 рубл. Як лайк ҳам мезанем бародарҷонос, тамошо мекунем чӣ призо дорем, чӣ гапай чӣ хабара. 130 дона приз дорем, 3 дона автомобил Opel, 2 та мотоциклои ами 2023 нав ромада, нав пачка салафан, бо 3 та дигар телевизор, бо 1000 сомона саркара то 100 сомонора ҳам хеле призо дорем. Нархи билет 250 рубл. Уже билет почти айним гузашт, ҳамаги 4500 дона билет ай. Бародарҷон, инами охири видеоро мошинаро тамошо кунед. Як танимтаи билетҳоро бегирем бародарҷон, вақти худмона месанҷем. ҷои мошина метонем пул дода, ҷои мотоциклро метонем пул дода. ба ҳамин хотир бародарҷон метонем ки мошина худша қабул кунед, метонем пулша қабул кунед. пешакӣ ҳаматонда раҳмати калон барои дастгиритон, барои лайк, барои подписатсия, барои билетгиритон, ҳаматонда раҳмати калон. ҳамин призо насиби шумо гардона бародарҷоно. ин ҳамиҷа канали ма акаҷоно бидороем, подписатсия кунед, шароит дошта бошем билет бигиред, шароит надошта бошем як талай як комментария аз шумо. сарбаланд хонобод бошед. ассалому алайкум бародарони азиз. ман рӯзи праздники модаронай, ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимонем мегӯ, як шумо дар дурӯғӣ нашам, як ҳамин мобайл як билет тамом намешава. ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ. ассалому алайкум бародарони азиз, ҳама каса хушомадем ба канали Турдибой. бародарҷоно, дар киҷо ки бошен, соҳ саломат бошен, фақат хонатон хусандӣ бошад. дӯстони азиз, дар канали ман бозии арзон рафтеста, нархи билет 250 рубл. бародарҷоно, аллакай хела билетҳо рафтагиай. як дастгирӣ мекунем, насиб боша рӯзи бозира муайян мекунем. ҳозир рӯзи бозира мегӯм ки кадом числа мешавад. ба ҳамин хотир метонем ки бародарҷоно 250 рубл қадри соҳиби мошин шавем. бародарҷон, 3 дона автомобил Opel, 1 та Opel Astra, 2 дона Opel Duty, 2 та дигар призои мотоциклои навбуромадаги, нав пачка салафан, ҳастай сабира кадагиш, ҳастай сабира нокадаш. бо беғарзи вай 3 дона дигар телевизор, плоский экран, хеле плоский экран, размер 32. 130 дона приз дорем, 1000 сомона саркада то 100 сомона призои пули дорем. 1000 сомона, 700 сомона, 500 сомона, 400 сомона, 300 сомона, 200 сомона, охири 100 сомона акаҷон призои пули дорем. ин ҳамин 8 март рӯзи праздники модаронай, ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимонем мегӯ, як шумо дар дурӯғӣ нашам, як ҳамин мобайл як билет тамом намешава. ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ, не ки билет 7-да тамом мешава, 6-да тамом мешава, 4-да тамом мешава, 10-да тамом мешава, 11-да тамом мешава. бо ҳамин рӯзи бозӣ бо 100 билет мегӯ, чӣ қадр пеш тамом шуд, ҳамрӯз бозира мегзаронем. бародарҷоно, 250 рубл қадри соҳиби
3 автомобил, 2 мотоцикл, 3 дона телевизор, бо беғаш зибар призои пули 130 дона приз дорем. 250 رو مقدم میتونه صاحب همین پریزا شوید. با همین روز 30 نفر در ای بازی همین روز بازی به پول تشکیلش میکنه. 30 نفر در همین نام تلفنات هم مینویسن پریما افیر در یک تا میقپن بردار جان بازی به پول در یک تا بلیت توفیق کرده میشود. 30 نفر صاحب بازی این همین بازی در بازی به پول بلیت پلوچت میکنه. همون بلیت به پول قدی یکون پریز بهتری نصیب تو میگردن. پادپیچ که باز دن من یا 7000 هسته. همین پادپیچ 10,000 شب بردار جلو با 5 نفر در این همین $100 5 نفر در $100 با کامنتار شو میکنیم. 5 نفر در با هم خیلی بازی میگذرونیم. امیدوارم همتون فهمیدین. مرحمت ماشین رو تماشا کنید و خود ویدیو دا یگان نوفرین باشه. این واتساپ زبربگ این همین زنگ زنه. ما 24 ساعت قد شما علاقه داریم. لبای خیلی وپروسه باشه اکا جان جواب تو میتونم. بلیت نویسی را باید سر میکنیم نصیب باشه یا اون را کنیم پگه تماشا پگه بازی را میگذرونیم. 250 روبل با تاجیکی 40 سومانی. این همجا زبربگ 8967 175 6604 карта ба номи бету каврак пеш меброяд. ин парашта душанбе сити 933 16 17 66. шербачо ҳаракат мекунем. дар киҷое ки бошем соф саломат бошем. фақат хонатон ханда боша. газа межихем. хайр. ассалому алейкум бародарони азиз. дар ҷоноз тамошо мекунем чӣ призо дорем чӣ гапай. 3 дона автомобил Opel мотоциклои ами 2023 навро уже билет пашти айним гузашт. метавонед ки мошина худша қабул кунед, метавонед пулша қабул кунед. пешакӣ ҳаматонро раҳмат кардам. ин ҳамиҷа канали ма акаҷоно шароит дошта бошем билет бигиред, шароит надошта бошем я талай я комментария аз шумо. сарбаланд хонобод бошед. ассалому алейкум бародарони азиз. ҳама каса хуш омадем ба канали Турдибой. бародарҷоно дар киҷое ки бошин соф саломат бошин, сарбаланд хонобод бошин. дар канали ма бозии арзона рафтисан нархи билет 250 рубл. як лайк ҳам мезанем бародарҷоно тамошо мекунем чӣ призо дорем чӣ гапай чӣ хабара. 130 дона приз дорем. 3 дона автомобил Opel. 2 мотоциклои ами 2023 навромада нав пачка салафан бо 3 таи дигар телевизор бо 1000 сомона саркарда то 100 сомонора ҳам хеле призо дорем. нархи билет 250 рубл. уже билет пашти айним гузашт. ҳамаги 4500 дона билет ай. бародарҷон инами охири видеоро мошинаро тамошо кунед. яктаним таи билетҳоро бегирем бародарҷон вақти худмона месанҷем. ҷои мошина метонем пул дода, ҷои мотоциклам метонем пул дода. ба ҳамин хотир бародарҷон метонед ки мошина худша қабул кунед, метонед пулша қабул кунед. пешакӣ ҳаматонро раҳмати калон барои дастгиритон, барои лайк, барои подписатсия, барои билетгиритон ҳаматонро раҳмати калон. ҳамин призо насиби шумо гардонад бародарҷоно. ин ҳамиҷа канали ма акаҷоно бидороем подписатсия кунед. шароит дошта бошем билет бигиред, шароит надошта бошем я талай я комментария аз шумо. сарбаланд хонобод бошед.
ассалому алайкум бародарони азиз. ман рӯзи праздники модарона ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимоним мегӯ як шумо дар дурӯғӣ нашам як ҳамин мобайл як билет тамом намешава ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ. ассалому алайкум бародарони азиз, ҳама каса хуш омадем ба канали Турдибой. бародарҷоно дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, фақат хонатон хусандӣ бошад. дӯстони азиз, дар канали ман бозии арзон рафтаиста нархи билет 250 рубл. бародарҷоно аллакай хела билетҳо рафтагиай я дастгирӣ мекунем насиб боша рӯзи бозира муайян мекунем. ҳозир рӯзи бозира мегӯм ки кадом числа мешавад ба ҳамин хотир метавонем ки бародарҷоно 250 рубл қадри соҳиби мошин шавем. бародарҷон 3 дона автомобил Opel, якта Opel Astra, 2 дона Opel Duty, 2 та дигар призои мотоциклои навбуромадагӣ нав пачка салафан ҳастай сабира кадагиш ҳастай сабира нокадаш бо беғарз вай 3 дона дигар телевизор плоский экран хеле плоский экран размер 32 130 дона приз дорем. ай 1000 сомона саркарда то 100 сомона призои пули дорем. 1000 сомона 700 сомона 500 сомона 400 сомона 300 сомона 200 сомона охири 100 сомона акаҷон призои пули дорем. инами 8 март рӯзи праздники модарона ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимоним мегӯ як шумо дар дурӯғӣ нашам як ҳамин мобайл як билет тамом намешава ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ не ки билет 7-да тамом мешава 6-да тамом мешава 4-да тамом мешава 10-да тамом мешава 11-да тамом мешава бо ҳамин рӯзи бозӣ бо 100 билет мегӯм чӣ қадр пеш тамом шуд ҳамин рӯз бозира мегзаронем. бародарҷоно 250 рубл қадри соҳиби 3 та автомобил 2 та мотоцикл 3 дона телевизор бо беғарзи ва призои пули 130 дона приз дорем. 250 рубл қадри метавонем соҳиби ҳамин призо шавем. бо ҳамин рӯз 30 нафарда ай бозӣ ҳамин рӯз бозии бепул ташкилш мекунам. 30 нафарда ҳамин номер телефонота менависем прямо эфирда якта меқапам. бародарҷон бозии бепулда якта билет тӯҳфа карда мешавад. 30 нафар соҳиби бозии ин ҳамин бозида бозии бепул билет получат мекунад. ҳамин билет бепул қадри ягон призи беҳтарин насибтон мегардад. подписчики мо ҳоз дани ман я 7000 аста ҳамин подписчик 10000 шава. бародарҷоно бо 5 нафарда ин ҳамин $100 5 нафарда $100 бо комментарашо мекунем. 5 нафарда бо ҳам хеле бозӣ мегзаронем. умедворам ҳаматон фаҳмидем. марҳамат мошинҳоро тамошо кунем охири видеода ягон нофаҳим боша ин WhatsApp Sberbank инамида занг занем. ман 24 соат қадри шумо алоқа даём. любой хел вапросо боша акаҷон ҷавобтон метам. билет нависира ҳоз сар мекунем насиб боша я умра кунем пага тамоша пага бозира мегзаронем. 250 рубл ба тоҷикӣ 40 сомонӣ. ин ҳамҷа Sberbank 8960 175 6604 карта ба номи бету каврак пиш мебирояд. и парашта Душанбе Сити 933 16 17 66. шербачо ҳаракат мекунем. дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, фақат хонатон ханда боша. газа межихем. хайр. ассалому алайкум бародарони азиз. бародарҷонос тамошо мекунем чӣ призо дорем чӣ гапай. 3 дона автомобил Opel, мотоциклои ҳамин 2022 навбуром уже билет пашти айним гузашт. метавонед ки мошина худша қабул кунед, метавонед худша қабул кунед. пешакӣ ҳаматонда раҳмат. ин ҳамиҷа канали ман акаҷоно шароит дошта бошем билет бигиред, шароит надошта бошем я тала я комментар ай шумо. сарбаланд хонобод бошед. ассалому алайкум бародарони азиз, ҳама каса хуш омадем ба канали Турдибой. бародарҷоно дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, сарбаланд хонобод бошен.
дар канали ма бозии арзона рафтесан нархи билет 250 рубл. Як лайк ҳам мезанем бардарҷонос, тамошо мекунем чӣ призо дорем, чӣ гапай чӣ хабара. 130 дона приз дорем, 3 дона автомобил Opel, 2 та мотоциклои ами 2023 нав ромада, нав пачка салафан, бо 3 та дигар телевизор, бо 1000 сомона саркара то 100 сомонора ҳам хеле призо дорем. Нархи билет 250 рубл. Уже билет почти айним гузашт, ҳамаги 4500 дона билет ай. Бардарҷон инами охири видеоро мошинаро тамошо кунед. Як танинтаи билетҳоро бегирем, бардарҷон вақти худмонро месанҷем. ҷои мошина метонем пул дода, ҷои мотоциклро метонем пул дода. Ба ҳамин хотир бардарҷон метонед ки мошина худша қабул кунед, метонед пулша қабул кунед. пешакӣ ҳаматонда раҳмати калон барои дастгиритон, барои лайк, барои подписатсия, барои билетгиритон, ҳаматонда раҳмати калон. ҳамин призо насиби шумо гардона бардарҷоно. ин ҳамиҷа канали ма акаҷоно бидороем, подписатсия кунед, шароит дошта бошем билет бигиред, шароит надошта бошем як талай як комментария аз шумо. сарбаланд хонобод бошед. ассалому алайкум бародарони азиз. ман рӯзи праздники модаронай ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимоним мегӯ. як шумо дар дурӯғӣ нашам, як ҳамин мобайл як билет тамом намешава. ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ. ассалому алайкум бародарони азиз. ҳама каса хушомадем ба канали Турдибой. бардарҷоно дар киҷо ки бошен соҳ саломат бошен, фақат хонатон хусандӣ бошад. дӯстони азиз, дар канали ман бозии арзон рафтаиста, нархи билет 250 рубл. бардарҷоно аллакай хела билетҳо рафтагия. як дастгирӣ мекунем, насиб боша рӯзи бозира муайян мекунем. ҳозир рӯзи бозира мегӯм ки кадом числа мешавад. ба ҳамин хотир метонем ки бардарҷоно 250 рубл қадри соҳиби мошин шавем. бардарҷон 3 дона автомобил Opel, 1 та Opel Astra G, 2 дона Opel Duty, 2 та дигар призои мотоциклои навбуромадагӣ, нав пачка салафан, ҳастай сабира кадагиш, ҳастай сабира нокадаш. бо беғаш вай 3 дона дигар телевизор, плоский экран, хеле плоский экран, размер 32. 130 дона приз дорем, 1000 сомона саркарда то 100 сомона призои пули дорем. 1000 сомона, 700 сомона, 500 сомона, 400 сомона, 300 сомона, 200 сомона, охири 100 сомона акаҷон призои пули дорем. ин ҳамин 8 март рӯзи праздники модаронай ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимоним мегӯ. як шумо дар дурӯғӣ нашам, як ҳамин мобайл як билет тамом намешава. ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ. не ки билет 7-да тамом мешава, 6-да тамом мешава, 4-да тамом мешава, 10-да тамом мешава, 11-да тамом мешава. бо ҳамин рӯзи бозӣ бо 100 билет мегӯ. чӣ қадр пеш тамом шуд, ҳамрӯз бозира мегзаронем. бардарҷоно 250 рубл қадри соҳиби
3 автомобил, 2 мотоцикл, 3 дона телевизор, бо беғаш зибар призои пули 130 дона приз дорем. 250 رو مقدم میتونه صاحب همین پریزا شوید. با همین روز 30 نفر در ای بازی این همین روز بازی به پول تشکیلش میکنه. 30 نفر در همین نام تلفنات هم مینویسیم پریما افیر در یک در میقپم بردار جان بازی به پول در یک در بلد توجه کرده میشود. 30 نفر صاحب بازی این همین بازی در بازی به پول بلد پلوچت میکنه. همون بلیت به پول قدی یکون پریز بهتری نصیب تو میگردن. پتپیچ که ما از دن من یا 7000 هسته همین پتپیچ 10,000 شب بردار جلو با 5 نفر در این همین $100 5 نفر در $100 با کامنتر شو میکنیم 5 نفر در با هم خیلی بازی میگذرانیم. امیدوارم همه تو فهمیدین. مرحمت مشتو رو تماشا کنید آخر ویدیو دا یگان نوفرین باشه این واتساپ زبربنگ این همیده زنگ زنه ما 24 ساعت قد شما علاقه داریم. لبای خیلی وپروسه باشه اکا جان جواب تو میتم بلد نویسی را های سر میکنیم نصیب باشه یا اون را کنیم پگه تماشا پگه بازی را میگذرانیم. 250 روبل با تاجیکی 40 سومانی. این همجا زبربنگ 8960 175 6604 карта ба номи бету каврак пеш меброяд. ин парашта душанбе сити 933 16 17 66. шербачо ҳаракат мекунем. дар киҷо ки бошем соҳ саломат бошем. фақат хонатон ханда боша. газа межихем. хайр. ассалому алейкум бародарони азиз. дар ҷоноз тамошо мекунем чӣ призо дорем чӣ гапай 3 дона автомобил Opel мотоциклои ами 2023 навро уже билет почти айним гузашт. метавонед ки мошина худша қабул кунед метавонед худша қабул кунед. пешакӣ ҳаматонда раҳмат. ин ҳамиҷа канали ма акаҷоно шароит дошта бошем билет бигиред шароит надошта бошем я тала я комментар аз шумо. сарбаланд хонобод бошед. ассалому алейкум бародарони азиз. ҳама каса хуш омадем ба канали Турдибой. бародарҷоно дар киҷое ки бошин соҳ саломат бошин сарбаланд хонобод бошин. дар канали ма бозии арзонак рафтисан нархи билет 250 рубл. як лайк ҳам мезанем бародарҷоно тамошо мекунем чӣ призо дорем чӣ гапай чӣ хабара. 130 дона приз дорем 3 дона автомобил Opel 2 мотоциклои ами 2023 навромада нав пачка салафан бо 3 тай дигар телевизор бо 1000 сомона саркара то 100 сомонора ҳам хеле призо дорем. нархи билет 250 рубл. уже билет почти айним гузашт. ҳамаги 4500 дона билет ай. бародарҷон инами охири видеоро мошинаро тамошо кунед. яктанинтаи билетҳоро мегирем бародарҷон вақти худмонро месанҷем. ҷои мошина метонем пул дода ҷои мотоциклро метонем пул дода. ба ҳамин хотир бародарҷон метонед ки мошина худша қабул кунед метонед пулша қабул кунед. пешакӣ ҳаматонда раҳмати калон барои дастгиритон барои лайк барои подписатсия барои билетгиритон ҳаматонда раҳмати калон. ҳамин призо насиби шумо гардона бародарҷоно. ин ҳамиҷа канали ма акаҷоно бидороем подписатсия кунед. шароит дошта бошем билет бигиред шароит надошта бошем я тала я комментар аз шумо. сарбаланд хонобод бошед.
ассалому алайкум бародарони азиз. ман рӯзи праздники модарона ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимоним мегӯ як шумо дар дурӯғӣ нашам як ҳамин мобайли як билет тамом намешава ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ. ассалому алайкум бародарони азиз, ҳама каса хуш омадем ба канали Турдибой. бародарҷоно дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, фақат хонатон хурсандӣ бошад. дӯстони азиз, дар канали ман бозии арзон рафтаиста нархи билет 250 рубл. бародарҷоно аллакай хела билетҳо рафтагия я дастгирӣ мекунем насиб боша рӯзи бозира муайян мекунем. ҳозир рӯзи бозира мегӯм ки кадом числа мешавад, ба ҳамин хотир метавонем ки бародарҷоно 250 рубл қадри соҳиби мошин шавем. бародарҷон 3 дона автомобил Opel, якта Opel Astra, 2 дона Opel Duty, 2 та дигар призои мотоциклои навбуромадагӣ нав пачка салафан ҳастай сабира кадагиш ҳастай сабира нокадаш бо беғарзи вай 3 дона дигар телевизор плоский экран намхели плоский экран размери 32 130 дона приз дорем. ай 1000 сомона саркарда то 100 сомона призои пули дорем. 1000 сомона, 700 сомона, 500 сомона, 400 сомона, 300 сомона, 200 сомона, охири 100 сомона акаҷон призои пули дорем. инами 8 март рӯзи праздники модарона ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимоним мегӯ як шумо дар дурӯғӣ нашам як ҳамин мобайли як билет тамом намешава ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ не ки билет 7-да тамом мешава, 6-да тамом мешава, 4-да тамом мешава, 10-да тамом мешава, 11-да тамом мешава. бо ҳамин рӯзи бозӣ бо 100 билет мегӯм чӣ хат пеш тамом шуд ҳамин рӯз бозира мегзаронем. бародарҷоно 250 рубл қадри соҳиби 3 та автомобил, 2 та мотоцикл, 3 дона телевизор бо беғарзи вай призои пули 130 дона приз дорем. 250 рубл қадри метавонем соҳиби ҳамин призо шавем. бо ҳамин рӯз 30 нафарда ай бозӣ ҳамин рӯз бозии бепул ташкилш мекунам. 30 нафарда ҳамин номери телефонотам менависем прямо эфирда якта меқапам. бародарҷон бозии бепулда якта билет тӯҳфа карда мешавад. 30 нафар соҳиби бозии ин ҳамин бозида бозии бепул билет получат мекунад. ҳамин билети бепул қадри ягон призи беҳтарин насибтон мегардад. подписчики мо ҳоз дани ман я 7000 аста. ҳамин подписчик 10000 шава бародарҷоно бо 5 нафарда ин ҳамин $100 5 нафарда $100 бо комментарашо мекунем. 5 нафарда бо ҳам хеле бозӣ мегзаронем. умедворам ҳаматон фаҳмидем. марҳамат мошинҳоро тамошо кунем охири видеода ягон нофаҳим боша ин WhatsApp Sberbank инамида занг занем. ман 24 соат қадри шумо алоқа даём. любой хел вапросо боша акаҷон ҷавобтон метавам. билет нависира ҳоз сар мекунем насиб боша я умра кунем пага тамом шава пага бозира мегзаронем. 250 рубл ба тоҷикӣ 40 сомонӣ. ин ҳамҷа Sberbank 8960 175 6604 карта ба номи бету каврак пиш меброяд. и парашта Душанбе Сити 933 16 17 66. шербачо ҳаракат мекунем. дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, фақат хонатон ханда боша. газа межихем. хайр. ассалому алайкум бародарони азиз. бародарҷоно тамошо мекунем чӣ призо дорем, чӣ гапай. 3 дона автомобил Opel, мотоциклои ҳамин 2023 навро уже билет почти айним гузашт. метавонед ки мошина худша қабул кунед, метавонед худша қабул кунед. пешакӣ ҳаматонда раҳмат. ин ҳамиҷа канали ман акаҷоно шароит дошта бошем билет бигиред, шароит надошта бошем я тала я комментар ай шумо. сарбаланд хонобод бошед. ассалому алайкум бародарони азиз, ҳама каса хуш омадем ба канали Турдибой. бародарҷоно дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, сарбаланд хонобод бошен.
дар канали ма бозии арзона рафтесан нархи билет 250 рубл. Як лайк ҳама занем бардарҷонос тамошо мекунем чи призо дорем, чи гапай чи хабара. 130 дона приз дорем, 3 дона автомобил Opel, 2 та мотоциклои ами 2023 нав ромада, нав пачка салафан, бо 3 та дигар телевизор, бо 1000 сомона саркара то 100 сомонора ҳам хеле призо дорем. Нархи билет 250 рубл. Уже билет почти айним гузашт, ҳамаги 4500 дона билет ай. Бардарҷон инами охири видеоро мошинаро тамошо кунед. Як танимтаи билетҳоро бегирем, бардарҷон вақти худмона месанҷем. Ҷои мошина метонем пул дода, ҷои мотоциклро метонем пул дода. Ба ҳамин хотир бардарҷон метонед ки мошина худша қабул кунед, метонед пулша қабул кунед. пешакӣ ҳаматонда раҳмати калон барои дастгиритон, барои лайк, барои подписатсия, барои билетгиритон, ҳаматонда раҳмати калон. ҳамин призо насиби шумо гардона бардарҷоно. Инамиҷа канали ма акаҷоно бидороем, подписатсия кунед, шароит дошта бошем билет бигиред, шароит надошта бошем як талай як комментария аз шумо. Сарбаланд хонобод бошед. Ассалому алейкум бародарони азиз. Ман рӯзи праздники модаронай, ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимоним мегӯ. Як шумо дар дурӯғӣ нашам, як ҳамин мобайл як билет тамом намешава. Ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ. Ассалому алейкум бародарони азиз. Ҳама каса хуш омадем ба канали Турдибой. бардарҷоно дар киҷо ки бошен соҳ саломат бошен, фақат хонатон хусандӣ бошад. дӯстони азиз, дар канали ман бозии арзон рафтеста, нархи билет 250 рубл. бардарҷоно аллакай хела билетҳо рафтагиай. як дастгирӣ мекунем, насиб боша рӯзи бозира муайян мекунем. ҳозир рӯзи бозира мегӯм ки кадом числа мешавад. Ба ҳамин хотир метонем ки бардарҷоно 250 рубл қадри соҳиби мошин шавем. бардарҷон 3 дона автомобил Opel, 1 та Opel Astra, 2 дона Opel Duty, 2 та дигар призои мотоциклои навбуромадагӣ, нав пачка салафан, ҳастай сабира кадагиш, ҳастай сабира нокадаш. бо беғаш вай 3 дона дигар телевизор, плоский экран, намхели плоский экран, размер 32. 130 дона приз дорем, 1000 сомона саркада то 100 сомона призои пули дорем. 1000 сомона, 700 сомона, 500 сомона, 400 сомона, 300 сомона, 200 сомона, охири 100 сомона акаҷон призои пули дорем. Инами 8 март рӯзи праздники модаронай, ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимоним мегӯ. як шумо дар дурӯғӣ нашам, як ҳамин мобайл як билет тамом намешава. ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ. не ки билет 7-да тамом мешава, 6-да тамом мешава, 4-да тамом мешава, 10-да тамом мешава, 11-да тамом мешава. бо ҳамин рӯзи бозӣ бо 100 билет мегӯ. чӣ хат пеш тамом шуд, ҳамрӯз бозира мегзаронем. бардарҷоно 250 рубл қадри соҳиби
3 автомобил, 2 мотоцикл, 3 дона телевизор, бо беғаш зибар призои пули 130 дона приз дорем. 250 рубл қатӣ метавонед соҳиби ҳамин призо шавед. бо ҳамин рӯз 30 нафарда ай бозии ҳамин рӯз бозии бепул ташкилш мекунад. 30 нафарда ҳамин номер телефонота менависем прямо эфирда якта меқапам бардарҷон бозии бепулда якта билет тӯҳфа карда мешавад. 30 нафар соҳиби бозии ин ҳамин бозида бозии бепул билет получат мекунад. ҳамн билети бепул қади ягон призи беҳтарин насибтон мегардад. подписчики мо дани ман я 7000 аста. ҳамин подписчик 10000 шава бардарҷоно бо 5 нафарда ин ҳамин $100 5 нафарда $100 бо комментарашо мекунем. 5 нафарда бо ҳам хеле бозӣ мегзаронем. умедворам ҳаматон фаҳмиден. марҳамат мошинро тамошо кунем охири видеода. ягон нофаҳим боша ин WhatsApp Сбербанк инамида занг занем. ман 24 соат қатъи шумо алоқа даём. любой хел вапросо боша акаҷон ҷавобтон метам. билет нависира ҳоз сар мекунем насиб боша я умра кунем пага тамоша пага бозира мегзаронем. 250 рубл ба тоҷикӣ 40 сомонӣ. ин ҳамҷа Сбербанк 8961 175 6604 карта ба номи бету кавлакиш меброяд. и парашта Душанбе Сити 933 16 17 66. шербачо ҳаракат мекунем. дар киҷое ки бошем соҳ саломат бошем. фақат хонатон ханда боша. газа межихем. хайр. ассалому алайкум бародарони азиз. ҷонос тамошо мекунем чӣ призо дорем, чӣ гапай. 3 дона автомобил Opel мотоциклои ҳамин 2023 навро уже билет почти айним гузашт. метавонед ки мошина худша қабул кунед, метавонед пулша қабул кунед. пешакӣ ҳаматонда раҳмат. ин ҳамиҷа канали май акаҷоно шароит дошта бошем билет бигиред, шароит надошта бошем я талай я комментария аз шумо. сарбаланд хонобод бошед. ассалому алайкум бародарони азиз. ҳама каса хуш омадем ба канали Турдибой. бародарҷоно дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, сарбаланд хонобод бошен. дар канали ма бозии арзона рафтисан нархи билет 250 рубл. як лайк ҳам мезанем бародарҷоно тамошо мекунем чӣ призо дорем, чӣ гапай, чӣ хабарай. 130 дона приз дорем. 3 дона автомобил Opel, 2 мотоциклои ҳамин 2023 навромада нав пачка салафан бо 3 таи дигар телевизор бо 1000 сомона саркара то 100 сомонора ҳам хеле призо дорем. нархи билет 250 рубл. уже билет почти айним гузашт. ҳамаги 4500 дона билет ай. бародарҷон инами охири видеоро мошинаро тамошо кунед. яктанимтаи билетҳоро мегирем. бародарҷон вақти худмонро месанҷем. ҷои мошина метонем пул дода, ҷои мотоциклро метонем пул дода. ба ҳамин хотир бародарҷон метонед ки мошина худша қабул кунед, метонед пулша қабул кунед. пешакӣ ҳаматонда раҳмати калон барои дастгиритон, барои лайк, барои подписатсия, барои билетгиритон ҳаматонда раҳмати калон. ҳамин призо насиби шумо гардона бародарҷоно. ин ҳамиҷа канали май акаҷоно бидроем подписатсия кунед. шароит дошта бошем билет бигиред, шароит надошта бошем я талай я комментария аз шумо. сарбаланд хонобод бошед.
ассалому алайкум бародарони азиз. ман рӯзи праздники модарона ҳамин рӯзда бояд ҳамин бозира бимонем мегӯ як шумода дурӯғӣ нашам як ҳамин мобайл як билет тамом намешава ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ. ассалому алайкум бародарони азиз, ҳама каса хушомадем ба канали Турдибой. бародарҷоно дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, фақат хонатон хурсандӣ бошад. дӯстони азиз, дар канали ман бозии арзон рафтаиста нархи билет 250 рубл. бародарҷоно аллакай хела билетҳо рафтагия я дастгирӣ мекунем насиб боша рӯзи бозира муайян мекунем. ҳозир рӯзи бозира мегӯм ки кадом числа мешавад ба ҳамин хотир метавонем ки бародарҷоно 250 рубл қадри соҳиби мошин шавем. бародарҷон 3 дона автомобил Opel, якта Opel Astra-G, 2 дона Opel Duty, 2 та дигар призои мотоциклои навбуромадагӣ нав пачка салафан ҳастай сабира кадагиш ҳастай сабира нокадаш бо беғарз вай 3 дона дигар телевизор плоский экран намхели плоский экран размер 32 130 дона приз дорем. ай 1000 сомона саркарда то 100 сомона призои пули дорем. 1000 сомона 700 сомона 500 сомона 400 сомона 300 сомона 200 сомона охири 100 сомона акаҷо призои пули дорем. инами 8 март рӯзи праздники модарона ҳамин рӯзда бояд ҳамин бозира бимонем мегӯ як шумода дурӯғӣ нашам як ҳамин мобайл як билет тамом намешава ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ не ки билет 7-да тамом мешава 6-да тамом мешава 4-да тамом мешава 10-да тамом мешава 11-да тамом мешава бо ҳамин рӯзи бозӣ бо 100 билет мегӯ чӣ хат пеш тамом шуд ҳамин рӯз бозира мегзаронем. бародарҷоно 250 рубл қадри соҳиби 3 та автомобил 2 та мотоцикл 3 дона телевизор бо беғарзи вай призои пули 130 дона приз дорем. 250 рубл қадри метавонем соҳиби ҳамин призо шавем. бо ҳамин рӯз 30 нафарда ай бозӣ ҳамин рӯз бозии бепул ташкилш мекунам. 30 нафарда ҳамин номер телефонота менависем прямо эфирда якта меқапам. бародарҷон бозии бепулда якта билет тӯҳфа карда мешавад. 30 нафар соҳиби бозии ин ҳамин бозида бозии бепул билет получат мекунад. ҳамн билети бепул қадри ягон призи беҳтарин насибтон мегардад. подписчики ма ҳоз дани ман я 7000 аста ҳамин подписчик 10000 шава. бародарҷоно бо 5 нафарда ин ҳамин $100 5 нафарда $100 бо комментария шо мекунем. 5 нафарда бо ҳам хеле бозӣ мегзаронем. умедворам ҳаматон фаҳмидем. марҳамат мошинҳоро тамошо кунем охири видеода ягон нофаҳмӣ боша ин WhatsApp Sberbank инамида занг занем. ман 24 соат қадри шумо алоқа даём. любой хел вапросо боша акаҷон ҷавобтон метам. билет нависира ҳоз сар мекунем насиб боша я умра кунем пага тамом шава пага бозира мегзаронем. 250 рубл ба тоҷикӣ 40 сомонӣ. ин ҳамҷа Sberbank 8960 175 6604 карта ба номи бетур кавракиш меброяд. и парашта Душанбе Сити 933 16 17 66. шербачаҳо ҳаракат мекунем. дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, фақат хонатон ханда боша. газа межухем. хайр. ассалому алайкум бародарони азиз. бародарҷонос тамошо мекунем чӣ призо дорем, чӣ гапай. 3 дона автомобил Opel, мотоциклои ҳамин 2023 навбуром. уже билет почти айним гузашт. метавонем ки мошина худша қабул кунем, метавонем худша қабул кунем. пешакӣ ҳаматонда раҳмат. ин ҳамиҷа канали ман акаҷоно шароит дошта бошем билет бигиред, шароит надошта бошем я тала я комментария аз шумо. сарбаланд хонобод бошед. ассалому алайкум бародарони азиз, ҳама каса хушомадем ба канали Турдибой. бародарҷоно дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, сарбаланд хонобод бошен.
дар канали ма бозии арзона рафтеста нархи билет 250 рубл. Якта лайк ҳам мезанем, бародарҷонос тамошо мекунем чӣ призо дорем, чӣ гапай чӣ хабарай. 130 дона приз дорем, 3 дона автомобил Opel, 2 та мотоциклои ами 2023 навромада, нав пачка салафан, бо 3 таи дигар телевизор, бо 1000 сомона саркара то 100 сомонора ҳам хеле призо дорем. нархи билет 250 рубл. уже билет почти айним гузашт, ҳамаги 4500 дона билет ай. бародарҷон, инами охири видеоро мошинаро тамошо кунед. яктанимтаи билетҳоро мегирем, бародарҷон вақти худмонро месанҷем. ҷои мошина метонем пул дода, ҷои мотоциклро метонем пул дода. ба ҳамин хотир бародарҷон метонем ки мошина худша қабул кунед, метонем пулша қабул кунед. пешакӣ ҳаматонро раҳмати калон барои дастгиритон, барои лайк, барои подписатсия, барои билетгиритон, ҳаматонро раҳмати калон. ҳамин призо насиби шумо гардона бародарҷоно. ин ҳамиҷа канали ма акаҷоно бидороем, подписатсия кунед, шароит дошта бошем билет бигиред, шароит надошта бошем я тала я комментария аз шумо. сарбаланд хонобод бошед. ассалому алайкум бародарони азиз. ман рӯзи праздники модаронай, ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимонем мегӯ, як шумо дар дуроғӣ нашам, як ҳамин мобайл як билет тамом намешава. ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ. ассалому алайкум бародарони азиз, ҳама каса хушомадем ба канали Турдибой. бародарҷоно, дар киҷо ки бошен, соҳ саломат бошен, фақат хонатон хурсандӣ бошад. дӯстони азиз, дар канали ман бозии арзон рафтеста, нархи билет 250 рубл. бародарҷоно, аллакай хела билетҳо рафтагиай. я дастгирӣ мекунем, насиб боша рӯзи бозира муайян мекунем. ҳозир рӯзи бозира мегӯм ки кадом числа мешавад. ба ҳамин хотир метонем ки бародарҷоно 250 рубл қадри соҳиби мошин шавем. бародарҷон, 3 дона автомобил Opel, 1 та Opel Astra-G, 2 дона Opel Duty, 2 та дигар призои мотоциклои навбуромадагӣ, нав пачка салафан, ҳастай сабира кадагиш, ҳастай сабира нокадаш. бо беғарз вай 3 дона дигар телевизор, плоский экран, хеле плоский экран, размер 32. 130 дона приз дорем, 1000 сомона саркада то 100 сомона призои пули дорем. 1000 сомона, 700 сомона, 500 сомона, 400 сомона, 300 сомона, 200 сомона, охири 100 сомона акаҷо призои пули дорем. ин ҳамин 8 март рӯзи праздники модаронай, ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимонем мегӯ, як шумо дар дуроғӣ нашам, як ҳамин мобайл як билет тамом намешава. ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ, не ки билет 7-да тамом мешава, 6-да тамом мешава, 4-да тамом мешава, 10-да тамом мешава, 11-да тамом мешава. бо ҳамин рӯзи бозӣ бо 100 билет мегӯ, чӣ хат пеш тамом шуд, ҳамрӯз бозира мегзаронем. бародарҷоно, 250 рубл қадри соҳиби
3 تا автомобил, 2 تا мотоцикл, 3 дона телевизор, бо беғарзи бар призои пули 130 дона приз дорем. 250 муқаттим метавонед соҳиби ҳамин призо шавед. бо ҳамин рӯз 30 нафарда ай бозӣ ҳамин рӯз бозии бепул ташкилш мекунад. 30 нафарда ҳамин номери телефонотам менависем прямо эфирда як-якта меқапам бардарҷон бозии бепулда як-якта билет тӯҳфа карда мешавад. 30 нафар соҳиби бозии ин ҳамин бозида бозии бепул билет получат мекунад. ҳамун билети бепул қади ягон призи беҳтарин насибтон мегардад. подписчики мо дани ман я 7000 аста. ҳамин подписчик 10000 шава бардарҷоно бо 5 нафарда ин ҳамин $100 5 нафарда $100 бо комментария шо мекунем. 5 нафарда бо ҳам хеле бозӣ мегзаронем. умедворам ҳаматон фаҳмиден. марҳамат мошинро тамошо кунем. охири видеода ягон нофаҳим боша ин WhatsApp Sberbank инамида занг занем. ман 24 соат қати шумо алоқа даём. любой хел вапросо боша акаҷон ҷавобтон метам. билет нависира ҳоз сар мекунем насиб боша я умра кунем пага тамоша пага бозиро мегзаронем. 250 рубл ба тоҷикӣ 40 сомонӣ. ин ҳамҷа Sberbank 867 175 6604 карта ба номи бетур кавракиш меброяд. и парашта Душанбе Сити 933 16 17 66. шербачаҳо ҳаракат мекунем. дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен. фақат хонатон ханда боша. газа межихем. хайр. ассалому алайкум бародарони азиз. ҷонос тамошо мекунем чӣ призо дорем, чӣ гапай. 3 дона автомобил Opel. мотоциклои ҳамин 2023 навром. уже билет почти айним гузашт. метавонед ки мошина худша қабул кунед, метавонед пулша қабул кунед. пешакӣ ҳаматонда раҳмат. ин ҳамиҷа канали май акаҷонон. шароит дошта бошен билет бигиред, шароит надошта бошен я тала я комментария аз шумо. сарбаланд хонобод бошед. ассалому алайкум бародарони азиз. ҳама каса хуш омадем ба канали Турдибой. бародарҷоно дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, сарбаланд хонобод бошен. дар канали ма бозии арзона рафтиста нархи билет 250 рубл. як лайк ҳам мезанем бародарҷоно тамошо мекунем чӣ призо дорем, чӣ гапай, чӣ хабара. 130 дона приз дорем. 3 дона автомобил Opel. 2 та мотоциклои ҳамин 2023 навромада нав пачка салафан бо 3 таи дигар телевизор бо 1000 сомона саркарда то 100 сомонора ҳам хеле призо дорем. нархи билет 250 рубл. уже билет почти айним гузашт. ҳамагӣ 4500 дона билет ай. бародарҷон инами охири видеоро мошинаро тамошо кунед. яктанинтаи билетҳоро мегирем. бародарҷон вақти худмонро месанҷем. ҷои мошина метонем пул дода, ҷои мотоциклра метонем пул дода. ба ҳамин хотир бародарҷон метонем ки мошина худша қабул кунед, метонем пулша қабул кунед. пешакӣ ҳаматонда раҳмати калон барои дастгиритон, барои лайк, барои подписатсия, барои билетгиритон ҳаматонда раҳмати калон. ҳамин призо насиби шумо гардонад бародарҷоно. ин ҳамиҷа канали май акаҷоно бидороем подписатсия кунед. шароит дошта бошен билет бигиред, шароит надошта бошен я тала я комментария аз шумо. сарбаланд хонобод бошед.
ассалому алайкум бародарони азиз. Ман рӯзи праздники модарона ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимонем мегӯ як шумо дар дуруғӣ нашам як ҳамин мобайл як билет тамом намешава ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ. ассалому алайкум бародарони азиз, ҳама каса хушомадем ба канали Турдибой. бародарҷоно дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, фақат хонатон хурсандӣ бошад. дӯстони азиз, дар канали ман бозии арзон рафтаиста нархи билет 250 рубл. бародарҷоно аллакай хела билетҳо рафтагиай. я дастгирӣ мекунем насиб боша рӯзи бозира муайян мекунем. ҳозир рӯзи бозира мегӯм ки кадом числа мешавад, ба ҳамин хотир метавонем ки бародарҷоно 250 рубл қадри соҳиби мошин шавем. бародарҷон 3 дона автомобил Opel, якта Opel Astra-G, 2 дона Opel Duty, 2 та дигар призои мотоциклои навбуромадагӣ нав пачка салафан ҳастай сабира кадагиш ҳастай сабира нокадаш. бо беғаш вай 3 дона дигар телевизор плоский экран, хеле плоский экран размери 32, 130 дона приз дорем. ай 1000 сомона саркада то 100 сомона призои пули дорем. 1000 сомона, 700 сомона, 500 сомона, 400 сомона, 300 сомона, 200 сомона, охири 100 сомона акаҷо призои пули дорем. ин ҳамин 8 март рӯзи праздники модарона ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимонем мегӯ як шумо дар дуруғӣ нашам як ҳамин мобайл як билет тамом намешава ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ не ки билет 7-да тамом мешава, 6-да тамом мешава, 4-да тамом мешава, 10-да тамом мешава, 11-да тамом мешава. бо ҳамин рӯзи бозӣ бо 100 билет мегӯ чӣ қадр пеш тамом шуд, ҳамрӯз бозира мегзаронем. бародарҷоно 250 рубл қадри соҳиби 3 та автомобил, 2 та мотоцикл, 3 дона телевизор бо беғаш зибар призои пули 130 дона приз дорем. 250 рубл қадри метавонем соҳиби ҳамин призо шавем. бо ҳамин рӯз 30 нафарда ай бозӣ ин ҳамин рӯз бозии бепул ташкилш мекунам. 30 нафарда ҳамин номер телефонота менависем прямо эфирда якта меқапам. бародарҷон бозии бепулда якта билет тӯҳфа карда мешавад. 30 нафар соҳиби бозии ин ҳамин бозида бозии бепул билет получат мекунад. ҳамн билети бепул қадри ягон призи беҳтарин насибтон мегардад. подписчики ма ҳоз дани ман я 7000 аста. ҳамин подписчик 10000 шава бародарҷоно бо 5 нафарда ин ҳамин $100, 5 нафарда $100 бо комментария шо мекунем. 5 нафарда бо ҳам хеле бозӣ мегзаронем. умедворам ҳаматон фаҳмиден. марҳамат мошинҳоро тамошо кунем. охири видеода ягон нофаҳим боша ин WhatsApp Sberbank инамида занг занем. ман 24 соат қадри шумо алоқа даём. любой хел вапросо боша акаҷон ҷавобтон метам. билет нависира ҳоз сар мекунем насиб боша я умра кунем пага тамоша пага бозира мегзаронем. 250 рубл ба тоҷикӣ 40 сомонӣ. ин ҳамҷа Sberbank 8961 175 6604 карта ба номи бету кавракиш меброя и парашта Душанбе Сити 933 16 17 66. шербачаҳо ҳаракат мекунем. дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, фақат хонатон ханда боша. газа межихем. хайр. ассалому алайкум бародарони азиз. бародарҷоно тамошо мекунем чӣ призо дорем, чӣ гапай. 3 дона автомобил Opel, мотоциклои ҳамин 2023 навром. уже билет почти айним гузашт. метавонем ки мошина худша қабул кунем, метавонем пулша қабул кунем. пешакӣ ҳаматонда раҳмат. ин ҳамиҷа канали ман акаҷоно шароит дошта бошем билет бигиред, шароит надошта бошем я талай я комментария ай шумо. сарбаланд хонобод бошед. ассалому алайкум бародарони азиз, ҳама каса хушомадем ба канали Турдибой. бародарҷоно дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, сарбаланд хонобод бошен.
дар канали ма бозии арзона рафтеста нархи билет 250 рубл. Як лайк мезанем бардарҷонос, тамошо мекунем чи призо дорем, чи гапай чи хабарай. 130 дона приз дорем, 3 дона автомобил Opel, 2 та мотоциклои ами 2023 навромада, нав пачка салафан, бо 3 та дигар телевизор, бо 1000 сомона саркара та 100 сомонора ҳам хеле призо дорем. Нархи билет 250 рубл. Уже билет почти айним гузашт, ҳамаги 4500 дона билет ай. Бардарҷон инами охири видеоро мошинаро тамошо кунед. Як танимтаи билетҳоро мегирем, бардарҷон вақти худмонро месанҷем. ҷои мошина метонем пул дода, ҷои мотоциклро метонем пул дода. Ба ҳамин хотир бардарҷон метонем ки мошина худша қабул кунед, метонем пулша қабул кунед. пешакӣ ҳаматон дар раҳмати калон барои дастгиритон, барои лайк, барои подписатсия, барои билетгиритон, ҳаматон дар раҳмати калон. ҳамин призо насиби шумо гардона бардарҷоно. инамиҷа канали ма акаҷоно бидороем, подписатсия кунед, шароит дошта бошем билет бигиред, шароит надошта бошем я талай я комментария аз шумо. сарбаланд хонобод бошед. ассалому алайкум бародарони азиз. ман рӯзи праздники модаронай, ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимонем мегӯ, як шумо дар дуроғӣ нашам, як ҳамин мобайл як билет тамом намешава. ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ. ассалому алайкум бародарони азиз, ҳама каса хушомадем ба канали Турдибой. бардарҷоно дар киҷо ки бошен соҳ саломат бошен, фақат хонатон хусандӣ бошад. дӯстони азиз, дар канали ман бозии арзон рафтеста, нархи билет 250 рубл. бардарҷоно аллакай хела билетҳо рафтагиай. я дастгирӣ мекунем, насиб боша рӯзи бозира муайян мекунем. ҳозир рӯзи бозира мегӯм ки кадоми числа мешавад. ба ҳамин хотир метонем ки бардарҷоно 250 рубл қадри соҳиби мошин шавем. бардарҷон 3 дона автомобил Opel, 1 та Opel Astra, 2 дона Opel Duty, 2 та дигар призои мотоциклои навбуромадагӣ, нав пачка салафан, ҳастай сабира кадагиш, ҳастай сабира нокадаш. бо беғарзи вай 3 дона дигар телевизор, плоский экран, намхели плоский экран, размер 32. 130 дона приз дорем, 1000 сомона саркарда то 100 сомона призои пули дорем. 1000 сомона, 700 сомона, 500 сомона, 400 сомона, 300 сомона, 200 сомона, охири 100 сомона акаҷо призои пули дорем. инами 8 март рӯзи праздники модаронай, ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимонем мегӯ, як шумо дар дуроғӣ нашам, як ҳамин мобайл як билет тамом намешава. ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ, не ки билет 7-да тамом мешава, 6-да тамом мешава, 4-да тамом мешава, 10-да тамом мешава, 11-да тамом мешава. бо ҳамин рӯзи бозӣ бо 100 билет мегӯ, чӣ хат пеш тамом шуд, ҳамрӯз бозира мегзаронем. бардарҷоно 250 рубл қадри соҳиби
3 تا автомобил, 2 تا мотоцикл, 3 дона телевизор, با بغیر زبر پریزوی پولی 130 دانه پریز داریم. 250 رو مقدم میتونه صاحب همین پریزا شوید. با همین روز 30 نفر در ای بازی این همین روز بازی به پول تشکیلش میکنه. 30 نفر در همین نام تلفنات هم مینویسیم پریما افیر در یک تا میقپم بردار جان بازی به پول در یک تا بلد توفه کرده میشود. 30 نفر صاحب بازی این همین بازی در بازی به پول بلد پلوچت میکنه. همون بلد به پول قدی یکون پریز بهتری نصیب تو میگرده. پتپیچ که مواز دن من یا 7000 هسته. همین پتپیچ 10,000 شب بردار جانو با 5 نفر در این همین $100 5 نفر در $100 با کامنتر شو میکنیم. 5 نفر در با هم خیلی بازی میگذرانیم. امیدوارم همه تو فهمیدین. مرحمت مشتاق تماشا کنید آخر ویدیو دا یگان نفرین باشه این واتساپ زبربگ این همین زنگ زنه من 24 ساعت قد شما علاقه دارم. لبای خیلی وپروسا باشه اکا جان جواب تو میتم. بلد نویسی را های سر میکنیم نصیب باشه یا اون را کنیم پگه تماشا پگه بازی را میگذرانیم. 250 روبل با توجیکی 40 سامانی. این همجا زبربگ 8960 175 6604 карта ба номи бету кавракиш меброяд. ин парашта душанбе сити 933 16 17 66. шербачо ҳаракат мекунем. дар киҷо ки бошен соҳ саломат бошен. фақат хонатон ханда боша. газа мешихем. хайр. ассалому алейкум бародарони азиз. ҷонос тамошо мекунем чӣ призо дорем чӣ гапай 3 дона автомобил Opel. мотоциклои ами 2023 навром уже билет почти айним гузашт. метавонед ки мошина худша қабул кунед метавонед пулша қабул кунед. пешакӣ ҳаматонда раҳмат. ин ҳамиҷа канали ман акаҷонон шароит дошта бошем билет бигиред шароит надошта бошем я тала я комментара аз шумо. сарбаланд хонобод бошед. ассалому алейкум бародарони азиз. ҳама каса хуш омадем ба канали Турдибой. бародарҷоно дар киҷое ки бошин соҳ саломат бошин сарбаланд хонобод бошин. дар канали ма бозӣ арзона рафтиста нархи билет 250 рубл. як та лайк ҳам мезанем бародарҷоно тамошо мекунем чӣ призо дорем чӣ гапай чӣ хабара. 130 дона приз дорем 3 дона автомобил Opel. 2 та мотоциклои ами 2023 навромада нав пачка салафан бо 3 таи дигар телевизор бо 1000 сомона саркара то 100 сомонора ҳам хеле призо дорем. нархи билет 250 рубл. уже билет почти айним гузашт. ҳамаги 4500 дона билет ай. бародарҷон инами охири видеоро мошинаро тамошо кунед. як танимтаи билетҳоро мегирем бародарҷон вақти худмонро месанҷем. ҷои мошина метонем пул дода ҷои мотоциклра метонем пул дода. ба ҳамин хотир бародарҷон метонем ки мошина худша қабул кунед метонем пулша қабул кунед. пешакӣ ҳаматонда раҳмати калон барои дастгиритон барои лайк барои подписатсия барои билетгиритон ҳаматонда раҳмати калон. ҳамин призо насиби шумо гардона бародарҷоно. ин ҳамиҷа канали ман акаҷоно бидороем подписатсия кунед. шароит дошта бошем билет бигиред шароит надошта бошем я тала я комментара аз шумо. сарбаланд хонобод бошед.
ассалому алайкум бародарони азиз. Ман рӯзи праздники модаронай ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимонем мегӯ як шумо дар дуроғӣ нашам як ҳамин мобайл як билет тамом намешава ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ. ассалому алайкум бародарони азиз, ҳама каса хушомадем ба канали Турдибой. бародарҷоно дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, фақат хонатон хурсандӣ бошад. дӯстони азиз, дар канали ман бозии арзон рафтаиста нархи билет 250 рубл. бародарҷоно аллакай хела билетҳо рафтагия я дастгирӣ мекунем насиб боша рӯзи бозира муайян мекунем. ҳозир рӯзи бозира мегӯм ки кадом числа мешавад ба ҳамин хотир метавонем ки бародарҷоно 250 рубл қадри соҳиби мошин шавем. бародарҷон 3 дона автомобил Opel, якта Opel Astra-J, 2 дона Opel Duty, 2 та дигар призои мотоциклои навбуромадагӣ нав пачка салафан ҳастай сабира кадагиш ҳастай сабира нокадаш. бо беғарзи вай 3 дона дигар телевизор плоский экран намхели плоский экран размери 32, 130 дона приз дорем. ай 1000 сомона саркарда то 100 сомона призои пулӣ дорем. 1000 сомона, 700 сомона, 500 сомона, 400 сомона, 300 сомона, 200 сомона, охири 100 сомона акаҷо призои пулӣ дорем. ин ҳамин 8 март рӯзи праздники модаронай ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимонем мегӯ як шумо дар дуроғӣ нашам як ҳамин мобайл як билет тамом намешава ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ не ки билет 7-да тамом мешава, 6-да тамом мешава, 4-да тамом мешава, 10-да тамом мешава, 11-да тамом мешава. бо ҳамин рӯзи бозӣ бо 100 билет мегӯ чӣ хат пеш тамом шуд ҳамин рӯз бозира мегзаронем. бародарҷоно 250 рубл қадри соҳиби 3 та автомобил, 2 та мотоцикл, 3 дона телевизор бо беғарзи бар призои пулӣ 130 дона приз дорем. 250 рубл қадри метавонем соҳиби ҳамин призо шавем. бо ҳамин рӯз 30 нафарда ай бозӣ ин ҳамин рӯз бозии бепул ташкилш мекунад. 30 нафарда ҳамин номер телефонотам менависем прямо эфирда якта меқапам. бародарҷон бозии бепулда якта билет тӯҳфа карда мешавад. 30 нафар соҳиби бозии ин ҳамин бозида бозии бепул билет палучат мекунад. ҳамн билети бепул қадри ягон призи беҳтарин насибтон мегардад. подписчики ма ҳоз дани ман я 7000 аста. ҳамин подписчик 10000 шава бародарҷоно бо 5 нафарда ин ҳамин $100, 5 нафарда $100 бо комментария шо мекунем. 5 нафарда бо ҳам хеле бозӣ мегзаронем. умедворам ҳаматон фаҳмидем. марҳамат мошинҳоро тамошо кунем. охири видеода ягон нофаҳим боша ин WhatsApp Sberbank инамида занг занем. ман 24 соат қадри шумо алоқа даём. любой хел вапросо боша акаҷон ҷавобтон метам. билет нависира ҳоз сар мекунем насиб боша я умра кунем пага тамоша пага бозира мегзаронем. 250 рубл ба тоҷикӣ 40 сомонӣ. ин ҳамҷа Sberbank 8961 175 6604 карта ба номи бету кавракиш меброяд. и парашта Душанбе Сити 933 16 17 66. шербачо ҳаракат мекунем. дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, фақат хонатон ханда боша. газа межихем. хайр. ассалому алайкум бародарони азиз. бародарҷонос тамошо мекунем чӣ призо дорем, чӣ гапай. 3 дона автомобил Opel, мотоциклои ҳамин 2023 навром. уже билет почти айним гузашт. метавонем ки мошина худша қабул кунем, метавонем худша қабул кунем. пешакӣ ҳаматонда раҳмат. ин ҳамиҷа канали ман акаҷонон шароит дошта бошем билет бигиред, шароит надошта бошем я тала я комментария аз шумо. сарбаланд хонобод бошед. ассалому алайкум бародарони азиз, ҳама каса хушомадем ба канали Турдибой. бародарҷоно дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, сарбаланд хонобод бошен.
дар канали ма бозии арзона рафтеста нархи билет 250 рубл. як та лайк ҳам мезанем, бародарҷонос тамошо мекунем чи призо дорем, чи гапай чи хабара. 130 дона приз дорем, 3 дона автомобил Opel, 2 та мотоциклои ами 2023 нав ромада, нав пачка салафан, бо 3 та дигар телевизор, бо 1000 сомона саркара то 100 сомонора ҳам хеле призо дорем. нархи билет 250 рубл. уже билет почти айним гузашт, ҳамаги 4500 дона билет ай. бародарҷон, инами охири видеоро мошинаро тамошо кунед. як танимтаи билетҳоро мегирем, бародарҷон вақти худмонро месанҷем. ҷои мошина метонем пул дода, ҷои мотоциклро метонем пул дода. ба ҳамин хотир бародарҷон метонем ки мошина худша қабул кунед, метонем пулша қабул кунед. пешакӣ ҳаматонро раҳмати калон барои дастгиритон, барои лайк, барои подписатсия, барои билетгиритон, ҳаматонро раҳмати калон. ҳамин призо насиби шумо гардона бародарҷоно. инамиҷа канали ма акаҷоно бидораем, подписатсия кунед, шароит дошта бошем билет бигиред, шароит надошта бошем я тала я комментария аз шумо. сарбаланд хонобод бошед. ассалому алайкум бародарони азиз. ман рӯзи праздники модаронай, ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимонем мегӯ, як шумо дар дуроғӣ нашам, як ҳамин мобайл як билет тамом намешава. ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ. ассалому алайкум бародарони азиз, ҳама каса хушомадем ба канали Турдибой. бародарҷоно, дар киҷо ки бошен, соҳ саломат бошен, фақат хонатон хусандӣ бошад. дӯстони азиз, дар канали ман бозии арзон рафтаиста, нархи билет 250 рубл. бародарҷоно, аллакай хела билетҳо рафтагиай. я дастгирӣ мекунем, насиб боша рӯзи бозира муайян мекунем. ҳозир рӯзи бозира мегӯм ки кадоми числа мешавад. ба ҳамин хотир метонем ки бародарҷоно 250 рубл қадри соҳиби мошин шавем. бародарҷон, 3 дона автомобил Opel, 1 та Opel Astra-G, 2 дона Opel Duty, 2 та дигар призои мотоциклои навбуромадагӣ, нав пачка салафан, ҳастай сабира кадагиш, ҳастай сабира нокадаш. бо беғарзи вай 3 дона дигар телевизор, плоский экран, намхели плоский экран, размер 32. 130 дона приз дорем, 1000 сомона саркарда то 100 сомона призои пули дорем. 1000 сомона, 700 сомона, 500 сомона, 400 сомона, 300 сомона, 200 сомона, охири 100 сомона акаҷо призои пули дорем. инами 8 март рӯзи праздники модаронай, ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимонем мегӯ, як шумо дар дуроғӣ нашам, як ҳамин мобайл як билет тамом намешава. ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ, не ки билет 7-да тамом мешава, 6-да тамом мешава, 4-да тамом мешава, 10-да тамом мешава, 11-да тамом мешава. бо ҳамин рӯзи бозӣ бо 100 билет мегӯ, чӣ хат пеш тамом шуд, ҳамрӯз бозира мегзаронем. бародарҷоно, 250 рубл қадри соҳиби
3 автомобил, 2 та мотоцикл, 3 дона телевизор, бо беғарзи бар призои пули 130 дона приз дорем. 250 муқаттим метавонед соҳиби ҳамин призо шавед. бо ҳамин рӯз 30 нафарда ай бозӣ ҳамин рӯз бозии бепул ташкилш мекунад. 30 нафарда ҳамин номер телефонотам менависем прямо эфирда як-якта меқапам бардарҷон бозии бепулда як-якта билет тӯҳфа карда мешавад. 30 нафар соҳиби бозии ин ҳамин бозида бозии бепул билет получат мекунад. ҳамун билети бепул қади ягон призи беҳтарин насибтон мегардад. подписчики моз дани ман я 7000 аста. ҳамин подписчик 10000 шава бардарҷоно бо 5 нафарда ин ҳамин $100 5 нафарда $100 бо комментария шо мекунем. 5 нафарда бо ҳам хеле бозӣ мегзаронем. умедворам ҳаматон фаҳмиден. марҳамат мошинҳоро тамошо кунем. охири видеода ягон нофаҳим боша ин WhatsApp Сбербанк инамида занг занем. ман 24 соат қатъи шумо алоқа даём. любой хел вапросо боша акаҷон ҷавобтон метам. билет нависира ҳоз сар мекунем насиб боша я умра кунем пага тамоша пага бозира мегзаронем. 250 рубл ба тоҷикӣ 40 сомонӣ. ин ҳамҷа Сбербанк 8961 175 6604 карта ба номи бету кавракиш меброяд. и парашта Душанбе Сити 933 16 17 66. шербачаҳо ҳаракат мекунем. дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен. фақат хонатон ханда боша. газа межихем. хайр. ассалому алайкум бародарони азиз. ҷонос тамошо мекунем чӣ призо дорем, чӣ гапай. 3 дона автомобил Opel. мотоциклои ҳамин 2023 навром. уже билет почти айним гузашт. метавонед ки мошина худша қабул кунед, метавонед пулша қабул кунед. пешакӣ ҳаматонда раҳмат. ин ҳамиҷа канали ман акаҷонон. шароит дошта бошен билет бигиред, шароит надошта бошен я тала я комментария аз шумо. сарбаланд хонобод бошед. ассалому алайкум бародарони азиз. ҳама каса хуш омадем ба канали Турдибой. бародарҷоно дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, сарбаланд хонобод бошен. дар канали ма бозии арзона рафтиста нархи билет 250 рубл. як лайк ҳам мезанем бародарҷонос тамошо мекунем чӣ призо дорем, чӣ гапай, чӣ хабарай. 130 дона приз дорем. 3 дона автомобил Opel. 2 та мотоциклои ҳамин 2023 навромада нав пачка салафан бо 3 таи дигар телевизор бо 1000 сомона саркарда то 100 сомонора ҳам хеле призо дорем. нархи билет 250 рубл. уже билет почти айним гузашт. ҳамаги 4500 дона билет ай. бародарҷон инами охири видеоро мошинаро тамошо кунед. яктанимтаи билетҳоро мегирем. бародарҷон вақти худмонро месанҷем. ҷои мошина метонем пул дода, ҷои мотоциклра метонем пул дода. ба ҳамин хотир бародарҷон метонем ки мошина худша қабул кунед, метонем пулша қабул кунед. пешакӣ ҳаматонда раҳмати калон барои дастгиритон, барои лайк, барои подписатсия, барои билетгиритон ҳаматонда раҳмати калон. ҳамин призо насиби шумо гардона бародарҷоно. ин ҳамиҷа канали ман акаҷоно бидроем подписатсия кунед. шароит дошта бошен билет бигиред, шароит надошта бошен я тала я комментария аз шумо. сарбаланд хонобод бошед.
ассалому алайкум бародарони азиз. Ман рӯзи праздники модаронай ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимонем мегӯ як шумо дар дурӯғӣ нашам як ҳамин мобайл як билет тамом намешава ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ. ассалому алайкум бародарони азиз, ҳама каса хушомадем ба канали Турдибой. бародарҷоно дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, фақат хонатон хурсандӣ бошад. дӯстони азиз, дар канали ман бозии арзон рафтаиста нархи билет 250 рубл. бародарҷоно аллакай хела билетҳо рафтагиай я дастгирӣ мекунем насиб боша рӯзи бозира муайян мекунем. ҳозир рӯзи бозира мегӯм ки кадом числа мешавад ба ҳамин хотир метавонем ки бародарҷоно 250 рубл қадри соҳиби мошин шавем. бародарҷон 3 дона автомобил Opel, якта Opel Astra-J, 2 дона Opel Duty, 2 та дигар призои мотоциклои навбуромадагӣ нав пачка салафан ҳастай сабира кадагиш ҳастай сабира нокадаш бо беғарзи вай 3 дона дигар телевизор плоский экран хеле плоский экран размери 32 130 дона приз дорем. ай 1000 сомона саркарда то 100 сомона призои пулӣ дорем. 1000 сомона 700 сомона 500 сомона 400 сомона 300 сомона 200 сомона охири 100 сомона акаҷон призои пулӣ дорем. ин ҳамин 8 март рӯзи праздники модаронай ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимонем мегӯ як шумо дар дурӯғӣ нашам як ҳамин мобайл як билет тамом намешава ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ не ки билет 7-да тамом мешава 6-да тамом мешава 4-да тамом мешава 10-да тамом мешава 11-да тамом мешава бо ҳамин рӯзи бозӣ бо 100 билет мегӯ чӣ хат пеш тамом шуд ҳамин рӯз бозира мегзаронем. бародарҷоно 250 рубл қадри соҳиби 3 автомобил 2 та мотоцикл 3 дона телевизор бо беғарзи бар призои пулӣ 130 дона приз дорем. 250 рубл қадри метавонем соҳиби ҳамин призо шавем. бо ҳамин рӯз 30 нафарда ай бозӣ ин ҳамин рӯз бозии бепул ташкилш мекунам. 30 нафарда ҳамин номи телефонотам менависем прямо эфирда якта меқапам. бародарҷон бозии бепулда якта билет тӯҳфа карда мешавад. 30 нафар соҳиби бозии ин ҳамин бозида бозии бепул билет получат мекунад. ҳамн билети бепул қадри ягон призи беҳтарин насибтон мегардад. подписчики ма ҳоз дани ман я 7000 ҳастанд. ҳамин подписчик 10000 шава бародарҷоно бо 5 нафарда ин ҳамин $100 5 нафарда $100 бо комментария шо мекунем. 5 нафарда бо ҳам хеле бозӣ мегзаронем. умедворам ҳаматон фаҳмидем. марҳамат мошинҳоро тамошо кунем. охири видеода ягон офарин боша ин WhatsApp Sberbank инамида занг занем. ман 24 соат қадри шумо алоқа даём. любой хел вапросо боша акаҷон ҷавобтон метам. билет нависира ҳоз сар мекунем насиб боша я умра кунем пага тамоша пага бозира мегзаронем. 250 рубл ба тоҷикӣ 40 сомонӣ. ин ҳамҷа Sberbank 8961 175 6604 карта ба номи бетур кавракиш меброяд. и парашта Душанбе Сити 933 16 17 66. шербачаҳо ҳаракат мекунем. дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен. фақат хонатон ханда боша. газа межихем. хайр. ассалому алайкум бародарони азиз. бародарҷоно тамошо мекунем чӣ призо дорем чӣ гапай. 3 дона автомобил Opel мотоциклои ҳамин 2023 навбуром уже билет почти айним гузашт. метавонем ки мошина хилша қабул кунем метавонем пулша қабул кунем. пешакӣ ҳаматонда раҳмат. ин ҳамиҷа канали май акаҷоно шароит дошта бошем билет бигиред шароит надошта бошем я тала я комментария ай шумо. сарбаланд хонобод бошед. ассалому алайкум бародарони азиз, ҳама каса хушомадем ба канали Турдибой. бародарҷоно дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, сарбаланд хонобод бошен.
дар канали ма бозии арзона рафтеста нархи билет 250 рубл. Як лайк ҳам мезанем бардарҷонос, тамошо мекунем чи призо дорем, чи гапай чи хабарай. 130 дона приз дорем, 3 дона автомобил Opel, 2 та мотоциклои ами 2023 нав омада, нав пачка салафан, бо 3 таи дигар телевизор, бо 1000 сомона саркара то 100 сомонора ҳам хеле призо дорем. Нархи билет 250 рубл. Уже билет почти айним гузашт, ҳамаги 4500 дона билет ай. Бардарҷон инами охири видеоро мошинаро тамошо кунед. Як танимтаи билетҳоро мегирем, бардарҷон вақти худмона месанҷем. Ҷои мошина метонем пул дода, ҷои мотоциклро метонем пул дода. Ба ҳамин хотир бардарҷон метонед ки мошина худша қабул кунед, метонед пулша қабул кунед. пешакӣ ҳаматон дар раҳмати калон барои дастгиритон, барои лайк, барои подписатсия, барои билетгиритон, ҳаматон дар раҳмати калон. ҳамин призо насиби шумо гардона бардарҷоно. Инамиҷа канали ма акаҷоно бидораем, подписатсия кунед, шароит дошта бошем билет бигиред, шароит надошта бошем я тала я комментария аз шумо. Сарбаланд хонобод бошед. Ассалому алейкум бародарони азиз. Ман рӯзи праздники модаронай, ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимонем мегӯ, як шумо дар дурӯғӣ нашам, як ҳамин мобайл як билет тамом намешава. Ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ. Ассалому алейкум бародарони азиз. Ҳама каса хушомадем ба канали Турдибой. бардарҷоно дар киҷо ки бошен соҳ саломат бошен, фақат хонатон хусандӣ бошад. дӯстони азиз, дар канали ман бозии арзон рафтеста, нархи билет 250 рубл. бардарҷоно аллакай хела билетҳо рафтагиай. я дастгирӣ мекунем, насиб боша рӯзи бозира муайян мекунем. ҳозир рӯзи бозира мегӯм ки кадоми числа мешавад. ба ҳамин хотир метонем ки бардарҷоно 250 рубл қадри соҳиби мошин шавем. бардарҷон 3 дона автомобил Opel, 1 та Opel Astra, 2 дона Opel Duty, 2 та дигар призои мотоциклои навбуромадагӣ, нав пачка салафан, ҳастай сабират кардагиш, ҳастай сабират нокардаш. бо беғарзи вай 3 дона дигар телевизор, плоский экран, намхели плоский экран, размер 32. 130 дона приз дорем, 1000 сомона саркарда то 100 сомона призои пули дорем. 1000 сомона, 700 сомона, 500 сомона, 400 сомона, 300 сомона, 200 сомона, охири 100 сомона акаҷо призои пули дорем. Инами 8 март рӯзи праздники модаронай, ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимонем мегӯ, як шумо дар дурӯғӣ нашам, як ҳамин мобайл як билет тамом намешава. ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ, не ки билет 7-да тамом мешава, 6-да тамом мешава, 4-да тамом мешава, 10-да тамом мешава, 11-да тамом мешава. бо ҳамин рӯзи бозӣ бо 100 билет мегӯ, чӣ қадр пеш тамом шуд, ҳамон рӯз бозира мегзаронем. бардарҷоно 250 рубл қадри соҳиби
3 автомобил, 2 мотоцикл, 3 дона телевизор, бо беғарзи бар призои пули 130 дона приз дорем. 250 муқаттӣ метавонед соҳиби ҳамин призо шавед. бо ҳамин рӯз 30 нафарда ай бозӣ ҳамин рӯз бозии бепул ташкилш мекунад. 30 нафарда ҳамин номи телефонотам менависем прямо эфирда як меқапам бардарҷон бозии бепулда якта билет тӯҳфа карда мешавад. 30 нафар соҳиби бозии ин ҳамин бозида бозии бепул билет получат мекунад. ҳамн билети бепул қади ягон призи беҳтарин насибтон мегардад. подписчики ма ҳоз дани ман я 7000 аста. ҳамин подписчик 10000 шава бардарҷоно бо 5 нафарда ин ҳамин $100 5 нафарда $100 бо комментария шо мекунем. 5 нафарда бо ҳам хеле бозӣ мегзаронем. умедворам ҳаматон фаҳмидем. марҳамат мошинро тамошо кунем. охири видеода ягон нофаҳим боша ин WhatsApp Сбербанк инамида занг занем. ман 24 соат қатъи шумо алоқа даём. любой хел вапросо боша акаҷон ҷавобтон метам. билет нависира ҳоз сар мекунем насиб боша я умра кунем пага тамоша пага бозира мегзаронем. 250 рубл ба тоҷикӣ 40 сомонӣ. инамҷа Сбербанк 8961 175 6604 карта ба номи бету кавракиш меброяд. и парашта Душанбе Сити 933 16 17 66. шербачо ҳаракат мекунем. дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен. фақат хонатон ханда боша. газа межихем. хайр. ассалому алайкум бародарони азиз. ҷонос тамошо мекунем чӣ призо дорем, чӣ гапай. 3 дона автомобил Opel, мотоциклои ами 2023 навром. уже билет почти айним гузашт. метавонед ки мошина худша қабул кунед, метавонед пулша қабул кунед. пешакӣ ҳаматонда раҳмати калон. ин ҳамиҷа канали май акаҷонон. шароит дошта бошен билет бигиред, шароит надошта бошен я талай я комментария аз шумо. сарбаланд хонобод бошед. ассалому алайкум бародарони азиз. ҳама каса хуш омадем ба канали Турдибой. бародарҷоно дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, сарбаланд хонобод бошен. дар канали ма бозии арзона рафтиста нархи билет 250 рубл. як лайк ҳам мезанем бародарҷонос тамошо мекунем чӣ призо дорем, чӣ гапай, чӣ хабара. 130 дона приз дорем. 3 дона автомобил Opel, 2 мотоциклои ами 2023 навромада нав пачка салафан бо 3 таи дигар телевизор бо 1000 сомона саркарда то 100 сомонора ҳам хеле призо дорем. нархи билет 250 рубл. уже билет почти айним гузашт. ҳамаги 4500 дона билет ай. бародарҷон инами охири видеоро мошинаро тамошо кунед. яктанимтаи билетҳоро мегирем. бародарҷон вақти худмонро месанҷем. ҷои мошина метонем пул дода, ҷои мотоциклда метонем пул дода. ба ҳамин хотир бародарҷон метонем ки мошина худша қабул кунед, метонем пулша қабул кунед. пешакӣ ҳаматонда раҳмати калон барои дастгиритон, барои лайк, барои подписатсия, барои билетгиритон ҳаматонда раҳмати калон. ҳамин призо насиби шумо гардона бародарҷоно. ин ҳамиҷа канали май акаҷоно бидроем подписатсия кунед. шароит дошта бошен билет бигиред, шароит надошта бошен я талай я комментария аз шумо. сарбаланд хонобод бошед.
ассалому алайкум бародарони азиз. ман рӯзи праздники модаронай ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимоним мегӯ як шумо дар дуруғӣ нашам як ҳамин мобайл як билет тамом намешава ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ. ассалому алайкум бародарони азиз, ҳама каса хушомадем ба канали Турдибой. бародарҷоно дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, фақат хонатон хусандӣ бошад. дӯстони азиз, дар канали ман бозии арзон рафтаиста нархи билет 250 рубл. бародарҷоно аллакай хела билетҳо рафтагиай. я дастгирӣ мекунем насиб боша рӯзи бозира муайян мекунем. ҳозир рӯзи бозира мегӯм ки кадоми числа мешавад. ба ҳамин хотир метавонем ки бародарҷоно 250 рубл қадри соҳиби мошин шавем. бародарҷон 3 дона автомобил Opel, якта Opel Astra-J, 2 дона Opel Duty, 2 та дига призои мотоциклои навбуромадагӣ, нав пачка салафан, ҳастай сабира кардагиш, ҳастай сабира нокардаш. бо беғарзи вай 3 дона дига телевизор, плоский экран, намхели плоский экран, размер 32. 130 дона приз дорем. ай 1000 сомона саркарда то 100 сомона призои пулӣ дорем. 1000 сомона, 700 сомона, 500 сомона, 400 сомона, 300 сомона, 200 сомона, охири 100 сомона каҷо призои пулӣ дорем. ин ҳамин 8 март рӯзи праздники модаронай ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимоним мегӯ як шумо дар дуруғӣ нашам як ҳамин мобайл як билет тамом намешава. ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ не ки билет 7-да тамом мешава, 6-да тамом мешава, 4-да тамом мешава, 10-да тамом мешава, 11-да тамом мешава. бо ҳамин рӯзи бозӣ бо 100 билет мегӯ чӣ қадр пеш тамом шуд ҳамрӯз бозира мегзаронем. бародарҷоно 250 рубл қадри соҳиби 3 автомобил, 2 та мотоцикл, 3 дона телевизор, бо беғарзи вай призои пулӣ 130 дона приз дорем. 250 рубл қадри метавонем соҳиби ҳамин призо шавем. бо ҳамин рӯз 30 нафарда ай бозӣ ин ҳамин рӯз бозии бепул ташкилш мекунам. 30 нафарда ҳамин номи телефонотам менависем прямо эфирда якта меқапам. бародарҷон бозии бепулда якта билет тӯҳфа карда мешава. 30 нафар соҳиби бозии ин ҳамин бозида бозии бепул билет получат мекунад. ҳамн билети бепул қадри ягон призи беҳтарин насибтон мегардад. подписчики ма ҳоз дани ман я 7000 аста. ҳамин подписчик 10000 шава. бародарҷоно бо 5 нафарда ин ҳамин $100, 5 нафарда $100 бо комментария шо мекунем. 5 нафарда бо ҳам хеле бозӣ мегзаронем. умедворам ҳаматон фаҳмиден. марҳамат мошинҳоро тамошо кунем. охири видеода ягон офарин боша ин WhatsApp Сбербанк инамида занг занем. ман 24 соат қадри шумо алоқа даём. любой хел вапросо боша акаҷон ҷавобтон метам. билет нависира ҳоз сар мекунем насиб боша я умра кунем пага тамоша пага бозира мегзаронем. 250 рубл ба тоҷикӣ 40 сомонӣ. ин ҳамҷа Сбербанк 8961 175 6604 карта ба номи бетур кавракиш меброяд. и парашта Душанбе Сити 933 16 17 66. шербачо ҳаракат мекунем. дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен. фақат хонатон ханда боша. газа межихем. хайр. ассалому алайкум бародарони азиз. бародарҷонос тамошо мекунем чӣ призо дорем, чӣ гапай. 3 дона автомобил Opel, мотоциклои ҳамин 2023 навром. уже билет почти айним гузашт. метавонем ки мошина худша қабул кунем, метавонем пулша қабул кунем. пешакӣ ҳаматонда раҳмат. ин ҳамиҷа канали ма акаҷоно шароит дошта бошем билет бигиред, шалои надошта бошем я тала я комментария аз шумо. сарбаланд хонобод бошед. ассалому алайкум бародарони азиз, ҳама каса хушомадем ба канали Турдибой. бародарҷоно дар киҷое ки бошен соҳ саломат бошен, сарбаланд хонобод бошен.
дар канали ман бозии арзона рафтесан нархи билет 250 рубл. Як лайк ҳам мезанем бародарҷонос, тамошо мекунем чи призо дорем, чи гапай чи хабара. 130 дона приз дорем, 3 дона автомобил Opel, 2 та мотоциклои ами 2023 нав омада, нав пачка салафан, бо 3 таи дига телевизор, бо 1000 сомона саркара то 100 сомонора ам хели призо дорем. Нархи билет 250 рубл. Уже билет почти айним гузашт, ҳамаги 4500 дона билет ай. Бародарҷон, инами охири видеоро мошинаро тамошо кунед. Яктанимтаи билетҳоро бегирем бародарҷон, вақти худмонро месанҷем. ҷои мошина метонем пул дода, ҷои мотоциклро метонем пул дода. Ба ҳамин хотир бародарҷон метонем ки мошина худша қабул кунед, метонем пулша қабул кунед. пешакӣ ҳаматонро раҳмати калон барои дастгиритон, барои лайк, барои подписатсия, барои билетгиритон, ҳаматонро раҳмати калон. ҳамин призо насиби шумо гардона бародарҷоно. инамиҷа канали ман акаҷоно бидороем, подписатсия кунед, шароит дошта бошем билет бигиред, шароит надошта бошем я талай як комментария аз шумо. сарбаланд хонобод бошед. ассалому алайкум бародарони азиз. ман рӯзи праздники модарона ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимонем мегӯ. як шумо дар дурӯғӣ нашам, як ҳамин мобайл як билет тамом намешава. ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ. ассалому алайкум бародарони азиз. ҳама каса хуш омадем ба канали Турдибой. бародарҷоно, дар киҷо ки бошен соҳ саломат бошен, фақат хонатон хусандӣ бошад. дӯстони азиз, дар канали ман бозии арзон рафтеста, нархи билет 250 рубл. бародарҷоно, аллакай хела билетҳо рафтагия. я дастгирӣ мекунем, насиб боша рӯзи бозира муайян мекунем. ҳозир рӯзи бозира мегӯм ки кадом числа мешавад. ба ҳамин хотир метонем ки бародарҷоно 250 рубл қадри соҳиби мошин шавем. бародарҷон, 3 дона автомобил Opel, 1 та Opel Astra-G, 2 дона Opel Duty, 2 та дига призои мотоциклои навбуромадагӣ, нав пачка салафан, ҳастай сабира кадагиш, ҳастай сабира нокадаш. бо беғарз вай 3 дона дига телевизор, плоский экран, намхели плоский экран, размер 32. 130 дона приз дорем, 1000 сомона саркарда то 100 сомона призои пули дорем. 1000 сомона, 700 сомона, 500 сомона, 400 сомона, 300 сомона, 200 сомона, охири 100 сомона акаҷон призои пули дорем. инами 8 март рӯзи праздники модарона ҳамин рӯзнам бояд ҳамин бозира бимонем мегӯ. як шумо дар дурӯғӣ нашам, як ҳамин мобайл як билет тамом намешава. ба ҳамин хотир ҳамин рӯзи бозира 15 март мегӯ. не ки билет 7-да тамом мешава, 6-да тамом мешава, 4-да тамом мешава, 10-да тамом мешава, 11-да тамом мешава. бо ҳамин рӯзи бозӣ бо 100 билет мегӯ. чӣ қадр пеш тамом шуд, ҳамрӯз бозира мегзаронем. бародарҷоно, 250 рубл қадри соҳиби
3 تا автомобил, 2 تا мотоцикл, 3 дона телевизор, با بغیر زبان پریزوی پولی 130 دانه پریز داریم. 250 رو مقدم میتونه صاحب همین پریزو شوید. با همین روز 30 نفر دا ای بازی همین روز بازی به پول تشکیلش میکنه. 30 نفر دا همین نام تلفنات هم مینویسیم پریما افیر دا یک دا میقپم بردارجان بازی به پول دا یک دا بلد توفه کرده میشود. 30 نفر صاحب بازی این همین بازی دا بازی به پول بلد پلوچت میکنه. همون بلیت به پول قدی یکون پریز بهتری نصیب تو میگردن. پتپیچ که باز دن من یا 7000 هسته. همین پتپیچ 10,000 شب بردار جانو با 5 نفر دا این همین $100 5 نفر دا $100 با کامنتر شو میکنیم. 5 نفر دا با هم خیلی بازی میگذرونیم. امیدوارم همتون فهمیدین. مرحمت مشتاق تماشا کنید و خود ویدیو دا یگان نفرین باشه. این واتساپ زبربگ این همین زنگ زنه ما 24 ساعت قد شما علاقه داریم. لبای خیلی وپروسا باشه اکا جان جواب تو میتونم. بلد نویسی را سر میکنیم نصیب باشه یا اون را کنیم پگه تماشا پگه بازی را میگذرونیم. 250 روبل با تاجیکی 40 سومانی. این همجا زبربگ 8960 175 6604 карта ба номи бету кавракиш меброяд. ин парашта душанбе сити 933 16 17 66. шербачо ҳаракат мекунем. дар киҷо ки бошем соҳ саломат бошем. фақат хонатон ханда боша. газа межихем. хайр. ассалому алейкум бародарони азиз. ҷаноз тамошо мекунем чӣ призо дорем чӣ гапай. 3 дона автомобил Opel. мотоциклои ами 2023 навро уже билет почти айним гузашт. метонед ки мошина худша қабул кунед, метонед худша қабул кунед. пешакӣ ҳаматонда раҳмат. ин ҳамиҷа канали ма акаҷонон шароит дошта бошем билет